президент федерацияи муҳоҷирони Русия Вадим Кожинов хабар дод, ки мақомоти Русия 150,000 шаҳрванди Тоҷикистон ва 150,000 шаҳрванди Узбекистонро, ки ба вайрон кардани қонунҳои муҳоҷирати Русия айбдор мешуданд, авф карданд. ӯ гуфт ба ин авф дар натиҷаи музокироти тӯлонӣ ва мураккаб ноил шуданд ва вазорати корҳои дохилии Русия ҳанӯз рӯзи 8 август номи аксари муҳоҷирони авфшударо аз рӯйхати сиёҳаш берун кардааст. Вале агар қарори берун кардани шумо бо ҳукми додгоҳ бароварда бошанд, мутаассифона бояд бигӯям, ки шумо шомили ин авф намешавед. танҳо онҳои мавриди авф қарор мегиранд, ки қарори берун кардани онҳоро вазорати корҳои дохилии Русия бароварда бошад. дар чунин сурат шумо метавонед ба мақомоти пулис расман дархост бидиҳед ва ё тавассути сомонаи вазорати корҳои дохилии Русия тафтиш кунед, ки оё номи шумо ҳам дар рӯйхати сиёҳ аст ё не, хабар дод Вадим Кожинов. муҳоҷирати корӣ дар Русия як манбаи асосии таъмини зиндагии аксари хонаводаҳо дар Тоҷикистону Узбекистон ва ҳамчун дар Қирғизистон боз як кишвари муҳоҷирафиристи Осиёи марказӣ ба шумор меравад. аз Русия рондан ва запрет задан ба ҳар муҳоҷир аз ин кишварҳо ба маънои аз манбаи асосии даромадаш маҳрум кардани дасти кам як хонавода аст. мутаассифона мақомоти ин се кишвар то кунун як алтернативаи дурусте пайдо накарданд, ки дар сурати ба рӯйхати сиёҳи Русия афтодану аз ҳаққи сафар ба он ҷо маҳрум шудан, муҳоҷиронашон бояд чӣ кор кунанд ва аз куҷо шуғле барои таъмини рӯзгор пайдо кунанд. чанд сол пеш шумораи шаҳрвандони тоҷик дар рӯйхати сиёҳи Русия аз 300,000 бештар буд. соли 2018 гуфта мешуд, ки беш аз 200,000 аз шаҳрвандони Тоҷикистон аз ҳаққи убури марзҳои Русия маҳрум карда шуданд. солҳои охир чунин омор дигар нашр нашуд, вале аз Русия пайваста дар бораи ихроҷи гурӯҳ аз муҳоҷирони тоҷик то ҳол хабарҳо ба даст мерасанд. тобистони соли ҷорӣ дар пайи чанд занӯзании гурӯҳии пайи ҳам байни муҳоҷирон, мақомоти Русия ҳушдор дод, ки аз ин ба баъд ҳамаи он муҳоҷиронеро, ки дар занӯзаниҳои гурӯҳӣ ва дигар қонуншиканиҳо даст доранд, беҳрамона аз Русия ихроҷ хоҳанд кард. федератсияи муҳоҷирони Русия барои муҳоҷирон як дастурамалии видеоӣ ҳам тартиб додааст, ки чӣ гуна метавонед номи худро тафтиш кунед, ки оё ҳаққи сафар ба Русия доранд ва ё номи онҳо ба запрет афтодааст. шумо метавонед ин дастурамалро дар сайти муҳоҷирони Русия бубинед.